март дар шаҳри Бишкек полиси Қирғизистон бо истифода аз гази ашковар ва об эътирозгаронро пароканда кард. эътирозгарон дар майдони Алатов талаб доштанд ки сиёсатмадори маҳбус Содир Ҷапаров аз зиндон раҳо шавад. Ҷапаров соли 2017 бо ҷурми гаравгонгирӣ ба муддати 11.5 сол аз озодӣ маҳрум шуд, вале худи ӯ айбномаро дорои ангезаҳои сиёсӣ меномад. Соли гузашта Ҷапаров аз президенти Қирғизистон хост ки ӯро афв кунад, вале то ҳол посухе нагирифтааст. ҳамчунон эътирозгарон истеъфои ҳукумат ва зарурати тағйиру илова ба Конститутсияи Қирғизистонро дар миён гузоштанд. Хабарнигори Радиои Озодӣ мегӯяд, полис дар муқобили садҳо эътирозгар аз гази ашковар истифода кард. Эътирозгарон дар ҷавоб ба сӯи полис ва нерӯҳои амниятӣ санг ҳаво дода ба мошину идораҳои гирду атроф осеб расониданд. Вазорати умури дохилӣ мегӯяд, ки беш аз 30 нафар боздошт шудааст. Ба гуфтаи ин ниҳод, эътирозгарон бояд то соати 5 ин гирдиҳамоиро ба поён мерасониданд, вале онҳо баъд аз он ҳам дар майдон буданд. Азыр алар улам топтошуп